салому алейкум дӯстони азиз, мухлисони телевизиони Танин. Гурӯҳи эҷодии Дидгоҳ ва телевизиони Танин як барномаи вижа, барномаи наверо таҳия карда истодаем ва номи ин барнома нагӯ ки наметавонам аст. ва шумо шояд алҳол ҳайрон шудед ки барои чӣ ман бо ришои баланд, бо мӯйсари баланд ва бо ин тарзи либоспӯшӣ ба эфир мебароям. Ин махсус аст, яъне дар нахустин барнома мо тасмим гирифтем ки доир ба талабандаҳо маълумот пешниҳод кунем барои шумо ва ман чун ин корро боре анҷом надодам ва ба андешаи худам намедонам ва наметавонам, бо ҳамроҳии гурӯҳи эҷодии телевизиони Танин ва Дидгоҳ мо ҳатман ба як шахси талабанда мубаддал мегардем ва як рӯзи худро ба талабандагӣ мебахшем. Яъне алҳол мо омода ҳастем барои сабти барнома ва гурӯҳи эҷодӣ. Мо меравем ҷониби театри камоли хуҷандӣ ва бо Абдуазиз Абдураҳмонов во мехӯрем, рассом ва рассоми либос ва ҳамчунин пардозгари маъруф ки дар якчанд филмҳо корнамоӣ кардаанд. ва аз он ҷо мо либоси талабандагиро интихоб менамоем ва намедонам ҷое ки мардуми зиёд аст он ҷо рафта талабандагӣ мекунем. шумо бошад дӯстони азиз, барномаи моро тарк накунед ва то охири барнома тамошо намоед. хотиррасон мекунем ба ютуб канали Дидгоҳ обуна шуданро фаромӯш накунед, класс монед ва ба дигарон фиристед. мо тавассути ин кор метавонем ки наворҳои ҷолибу наворҳои хубро барои шумо пешниҳод карда бошем. аз марҷи мо дур наравед, то анҷом пайгирӣ намоед. алҳол мо барои он ки як симои нафари талабандаро инъикос кунем ва ба ҳамин як шахси талабанда монанд шавем, назди рассом рафт истодем Абдуазиз Абдураҳмонов ва ин нафар чун таҷрибаи бисёр хуби дар соҳаи филмофарӣ таҷрибаи бисёр хуб доранд ва дар соҳаи ҳамчунин рассоми либос таҷриба доранд ки дар чандин филмҳо ҳамчун рассоми либос ва ҳамчун пардозгар кор кардаанд. ҳамҷоя мо кор кардаем ва ман фикр мекунам ки мо ин симое ки алҳол шумо дида истодаед ба як симои муқаррарии талабандагӣ мубаддал мегардонем. то чӣ андоза мо ба ин муваффақ мешавем, шумо худатон баҳо медиҳед, лекин аслан ба як симои талабанда мубаддал гаштану ва ҳаёти якрӯзинаи як талабанда, яъне муҳтоҷро дар худ шинохтан, ин ба фикри ман як ҳикмат дорад. ҳикматаш он аст ки ҳадди ақал бояд мо як рӯз, як дақиқа, як соат худро ба ҷои шахсҳои муҳтоҷ монем ва аз дарди онҳо бохабар бошем ва бинем ки онҳо чӣ гуна худро ҳис мекунанд ва бинем ки онҳо чӣ гуна дар лаҳзаҳое ки чизе надоранд, ҳатто нони хӯрданӣ надоранд, шояд фарзанданашон дар пои худ ягон пойафзол надорад, онҳо маҷбуранд ки аз надоштани касбу коре ба талабандагӣ машғул шаванд. алҳол ҳозир Абдуазиз Абдураҳмонов занг зада истоданд. алло алло, шумо куҷо ба? фаҳмо. ҳозир мана мо наздик мешим, ӯзи шумо наздик мешим, мошин қитем ҳозир. умуман дар ҳамин дар зинаи он ки бояд мо як талабанда бошем, як талабандаро инъикос кунем, дар заминаи ҳамин барнома сохтан дар баробари он ки фаҳмем ки онҳо чӣ гуна худро эҳсос мекунанд ва дар кадом ҳолат қарор доранд, мо мехоҳем ки нишон диҳем ки то чӣ андоза мардум ба ин гуна шахсон чӣ гуна муносибат мекунанд. зикр чӣ хешмо? ҳолатон хуб нест? сиҳат саломатм? сар кардем корро. яъне ки мо мақсади мо ҳамин аст ки мо як симои талабандагия, яъне ҳамон нафаре ки муҳтоҷ аст, ҳамина сохта намодар кор. яъне мақсади мо ҳамин.
ва шумо ба муроҷиат кардагӣ сабаби мо ҳамон аст ки шумо дар чанд филм ҳамчун ҳам пардозгар ва ҳам рассоми либос кор кардагӣ ҳастед. Мехоҳем ки барои ҳамин барнома мо ба кӯмак кунед. Агар шумо розӣ бошед, ҳозир якум кори мо он аст ки мо театри Камоли Хуҷандӣ меравем ва либос интихоб мекунем ва дар ҳамон ҷо якборад барои барнома тайёр мешавем. Яъне тайёр мекунем. Мешавад? Рафтем. Хуб, азизако, ба фикратон ҳамин чӣ хел шуданаш дар кор? Ҳозир ҳаво гарм, ман фикр мекунам ки либоси тунук агар гирем. Либоси агар тунук мегирем, ҳайсони камтар портрет ва сан кор мекунем. Асосан рӯй ба кор мекунем, камтар офтоб бардоштагӣ рӯйҳо ториктар. Хай бо либоси ҳозир мегирем, мувофиқи мо рангу ба яшпем майкаде. Боз яқин набинед. Ҳозир ман ба чӣ хотир ҳозир гуфта истодам, ҳозир агар мо либоси ғафс гирем, агар либос ғафс бошад, агар ҳамин камтар наздиктар мешуд, ба чӣ хотир мо масалан метонистем ки бисёр чиза руст кунем. Ва мақсадам ҳамин ки мардум нашиносад. мо фикр кунем ки мардум нашиносад. Хай ҳозир мерим театр ягон намуди нағзаша интихоб мекунем, ҷош ҳозир ревем. Фаҳмам. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки мо гуфтем, мо дар театри масрах ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ қарор дорем ва алҳол бо Абдуазиз Абдураҳмонов мо ба сехи либос, яъне анбори либоси ин театр медаровем ва ҳаракат мекунем ки ҳамон симои талабанда, симои нафари муҳтоҷро аз ҳамин либос интихоб кунем ва симои ҳамин гуна як нафарро сохта бошем. Хуб, рафтем? Инҷа либосои вай. Хуб. Аслан мо бояд чӣ гирем ба фикратон? ҷомаи намедонам ин семегӯр меҳоя. Ҷелак. Яктак. Хеле яктак. Лозим. Яъне мо ҳамина гирем мешавад? Мешавад. Я бурпӯшам, ҳа? موفق رفتیم ساله هم کردیم مگوزیم ساله اینجا هم بانوشه یوینا به این رنگ به فکرم ها موفق میشه من میگیریم سرپوش در کن سرپوش با فکرم اینجا ده برای کنتراست شدنش رنگوی یعنی فرقیتی رنگ برای شدن ها؟ یکو رنگی با فکرم همین موافق می‌بینم. میشه؟ میشه ده؟ گامی ویشه آزمایی کنیم. انتخاب اینجا کشم نباشد اینه؟ کشیدم اونم؟ انتخاب کرده. خب اینک مو یک تک یک ҷоз барои салабандӣ ва барои сала як сарпӯш интихоб кардем ва боз мебинем чӣ зарур аст барои мо. ин яъне шим барои ранги хунук гам камтар контраст бандеша курта меёбем. Курта. خب тамошобинони азиз, як чиро бояд қайд кард, зиёда аз 6000 намуди либос дар ҳамин анбори либоси театри Камоли Хуҷандӣ ҷамъоварӣ шудааст ва дар ҳар намоишнома либос медӯзанд ва ба ҳар намоишнома ин либосҳо истифода мешаванд. хуб ин курта
خیلی نپوشیدم و هم تو میبینی یا بو мешавад باز یک ریمول هم میگیری ин рӯймол миёнбанд فرقیتش هست мешавад فقط اوزی برای که روی نشانتی چیزای رنگش خنک گرفته هستیم барои он ки ранги ба ранги инсон монанд набошад бояд برای جدا کردنی باید тамошобинони азиз алҳол мо либосҳое ки барои барнома зарур аст ҷамъоварӣ кардем ва интихоб намудем ва ман фикр мекунам ки бо интихоби рассоми либос ва пардозгари барнома абдуазиз абдураҳмонов мо ба як шахси воқеан талабанда мубаддал мегардем интизор бошед якум танани кем кунем осим ҷон ина кӯзи барои чи танани ин барои ки ҳамбур рӯя беша текис мекунем ҳамаш як ранга мегардад баъзан қисмати рӯ гӯё ки вайда баъзе ҷо торик баъзе ҷо офтоб навистагӣ ва ҷоҳо ҳамаша барои як вайда гардонда пони опиши тонтин оболош кор мекунем бо канкон масалан гирем мана нурӯи бини сурх ман ин ҷоҳо офтоб ристагӣ ториктар пешони офтоб кам ристагӣ паяш пастар рангаш ҳамон барое ки ҳамаш яххел шавад якбор ҳозир таналниҳо шуд ҳозир мегузарем вайба торик кардам кам торик мекунем баъзи ҷоҳои масалан гирем агар якбор дастои якбор инҷо монем осунҷо нохуно ристагӣ камтар расидагӣ шуд монед чони атагам ҳозир бовай мекунем дидамаш чӣ мебине чиркои метиқонем اساسا وقتی یکم کار کنید اگر چرک جمع میشه جای جمع میشدگی جاهای دستی کمتر نزدیک شده همان به فرقیت هستن اینجا گردنه ایوان چی وای شد می؟ ҷароҳат мешидим ин як ҳодисаи нохуш шуд ҷароҳат бардоштем ин ҷароҳат бардоштем по ҳисоби аз нигоҳи шумо ҳамин чиз агар камтар ҷароҳаташ вай шавад маълумтар шавад нақстар мешавад барои барнома барои ҳамон камтар мана бо нагӯён намуди камтар ранг бисурина ҳамин хел ягон чиз кардан намешавад дар рӯ дар ягон ҷо мешавад тамошобинони азиз мо ҳаракат кардем ки симои ман ба як шахси кӯчагар ки дар зери офтоб мегардад монанд шавад ҳамин خیلی باسیم جان تا قدر امکان من حاضر آنچه که وها بود
имконият буд? Имкониятам окей буд. Хай кардим ин чиза. Хай эснеше бо мана одамо бенанд кӯчага баҳо медодигам. барои ки мардум нашиносанд чӣ бояд кард? Чун ман мебинам ки ба ҳар ҳол мо ин қадар тағйироти бузург ҳам накардем. ба ҳар ҳол ҳозир ҳама медонад ки вай кӯча ҳама бениқоб мумкин нест. яъне ниқоб пӯшем хубтар аст. ҳам камтар ё он тукадем. ягон хел карда ниқоб пӯшем агар қадар маълум намешавад. кӯҳнатар бошад, якта ёфта мемонад. маълум мешавад. хуб, барои шумо ташаккур мегӯем. раҳмат. дар лӯйҳаи навбатӣ ҳатман бо шумо кор мекунем. абдуазиз абдурахмонов кӯшиш карданд ки симои моро ба як симои кӯчагард ва офтобзада мубаддал гардонанд ва дигар талабидан, маблағ талаб карданду аз мардум пул гирифтану ва худро дар ин образ нишон додан ин аз маҳорати мо вобаста аст ки то чӣ андоза муваффақ мешавем мо худ ҳатто намедонем ва дар ҳаяҷон ҳастем. алҳол мо регистрони бозори панҷшанбе меравем, пас аз он ба универмаг мегӯянд, яъне маркази шаҳри хуҷанд ва мебинем ки натиҷа чӣ гуна мешавад. рафтем. чун пардозгар ва рассоми либоси барномаи мо либосҳоро барои мо интихоб карданд, вақте ки мо пеш аз панҷшанбе омадан эътибор додем, мебинем ки салла ин моро ба қаландар монанд мекунад ва мо хулоса кардем ки бе салла, яъне танҳо бо сарпӯш барномаро сабт кунем ва барои тамошобинон пешниҳод намоем. як сум ёрдам кунед. як сум ёрдам кунед. як сум ёрдам кунед. раҳмат. як сум ёрдам кунед. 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 майдам нест. як сум ёрдам кунед. як сум ёрдам кунед. خداجان як сум ёрдам кунед. خداجان як сум ёрдам кунед. аз ҷо ёрдам кунам. телевизион Танин. телевизиони Танин. шумо онҷа доред? инҷа мошин бар. чия съемка барои чия кор?
Rahmat hocam. Yakışmı yordam kunuk. Yordam kunuk. Yordam kunuk ako. Xola yordam kunuk. Yordam kunuk xolajon. Yaksama yordam kunuk. Yordam kunuk ama.也蛮偏3年了。拿的要Ağacına yordam kunuk at. Rahmat. Yaksama yordam kunuk. Rahmat. Xayr kunuk xolajon. Hayır, şuna korkun et. Adını kampirmeye gidin mi? Yok, korkun. Yaksama yordam kunuk. Xayr kunuk. Rahmat. Rahmat.
Rahmat. тамошобинони азиз, мо бо ҳамроҳии наворбардор Бароҷон Шерматов 7 соат дар кӯча будем. Яъне сабти мо 7 соат идома кард ва алҳол мо ба студияи телевизиони Танин баргашта истодаем. ман як эҳсосоти худро мехоҳам инҷо баён карда бошам. пас аз чанд гуфтори мардум ки мегуфт ту ҷисми боқувват дорӣ ва кӯҳро занӣ, агар талхон мешавад, рав кор кун. ман кампир, аз ман омада пул мепурсӣ мебачам? ман ҳам мисли худат додарам ва чандин дуруштгуфториҳои дигар. ман худамро беҳол ҳис кардам ва гарчанд ки ман тамоман ин гуна худамро ҳис намекардам, яъне ман сахт монда шудам, сарам дард кард, тамоми вуҷудам дард кард, дар почикҳоям мадор намонд. тамошобинони азиз, ҳоло шумо маро тару тоза ва пур аз энержӣ мебинед, лекин аз ҳамон лаҳзае ки ман ба талабандагӣ оғоз кардам, якум зеҳнан монда шудам ва ҷисман монда шудам. чунон монда шудам ки дигар дар поям мадор намонд ва ман худамро хеле нотоб ҳис кардам ва тасаввур кардам ки гӯё ман бемор ҳастам. ин барои ман хеле мушкил буд. ин кор танҳо ба андешаи ман барои нафарони муҳтоҷ зарур аст. он нафароне ки муҳтоҷ ҳастанд, бояд мо ба онҳо кӯмак кунем, лекин мо алҳол дар кӯчаҳо мебинем ҷавонҳо, мардҳое ки бозуву тани пурқувват доранд, лекин талабандагӣ мекунанд. дӯстони азиз, коре ки мо анҷом додем, яъне талабандагӣ кардем ба таври оммавӣ, умед мекунем ки шумо ин корро анҷом намедиҳед. яъне мо хоҳиш мекунем ки такрор ҳам накунед. лекин он хайр, он маблағҳое ки ҷамъ шуд ва ба шахсони муҳтоҷ додем, ин корро такрор кардан ва ба касе кӯмак кардан кори хеле хуб аст. яъне шумо дасти нафареро мегиред ва нафаре рӯзе дасти шуморо мегирад. замин давра шакл аст. имрӯз агар шумо ба касе кӯмак кардед, рӯзе аз касе кӯмак мебинед. гандум аз гандум рӯяд ҷавзи ҷав, аз мукофоти амал ғофил машав. мо ҳоло як миқдор маблағ дорем, яъне 500 сомон ки мехоҳем ба баъзан шахсони эҳтиёҷманд онро ҳамчун ҳадия пешниҳод карда бошем. ман ва як дӯстам мо ин гуна тасмимро гирифтем ва ҳамчунин инҷо 6 сомону 50 дирам маблағе ки ман дар давоми талабандагӣ ҷамъ карда будам,
ҳаст дар дастамон ва мо ҳамин маблағҳоро бояд ба нафарҳое ки воқеан муҳтоҷ ҳастанд пешниҳод карда бошем. ба як қисми маблағ мо тафтон харида ба модар, ба як модари эҳтиёҷманд ки дар ҳар гӯшаи канори вилоят ҳамчун талабандагӣ мекунанд ва ҳоло чуноне ки мо иттилоъ ба мо расид, эшон як пояшон шикастааст ва бо вуҷуди стумуҳра, иллати стумуҳра доштан ва роҳ гашта натавонистан, боз як пояшон низ шикастааст ва ҳоло мо ба бозор меравем, бозори панҷшанбе ва як тафтон мехарем ва ба модар равон мекунем. салому алейкум. Шумо назми? Ин духовка чанд пул ака? Духовка 350 сом. Инаш чи? 480 сом. 480. Артел чи? 500 сом. 500 сом ona. Салому алейкум. Ин чанд пул? No 500 сом. Ин 500 а? Инаш чанд пул? 420 сом. Инаш чанд? 400 сом. 400 сом ona. ҳамин мо як кори хайр кардане. Мо ҳамина як модар ки ҳамин чиз ба муҳтоҷ будиян, ҳамин чиза харида бурда додани. Чанд пул ба шумо арзон карда метиҳед ҳамина кори хайр? Кори хайр бошад 310 тида каҷон барои кори хайр дагиш. ин 310 арз дигар ин нархи барои хайр дагиш каҷон. Не мо ҳисоби нархи худаш де ҳисоби? Худаш. ин кор мекунад а? 100%. Як бор ҳамтун монда вай кунед, монда як бор нишон тед. Хуб, саломат бошед. Раҳмат. ҳоло мо ба он ронандае ки ҳамин тӯҳфаи моро ба модар қурбонҷон дар деҳаи хушекати ноҳияи деваштич бурда мерасонанд, ба ҳамин ронанда занг мезанем, ҳозир мефаҳмем ки дар куҷо ҳастанд. ако салому алейкум. Шумо куҷо расидед ако? ҳозир горбанисташа куҷош ба ман, чунки ҳозир наздик шудам. ҳамон духовка, мо ҳамон тафтон духовка гирифтем, чи спораман шумо ба? Ако, баъдан 2 минут ба ҳоли якта боям мегирам. Анализа. ҳа. Куҷо ҳамон дари кадом дараш, ҳамон дари мобайн ба рафта истан менабошад? Бале, бале. Овре, чек, кали 2 минут мегирам, пеш такси мепартед, ман мегирам мебарам. Салому алейкум. Шумо хеле гап зада будем а? Бале. Коротон назми, тинҷми сия саломатми. Ва оча номашон чӣ буд? Очаи Қурбонҷон. Очи Қурбонҷон, ҳамин очи Қурбонҷонро бурда мерасонед? Албатта мерасонем. Бурда мерасонед. Ман ҳамон 50 сомон ва ин рафткирои чӣ? Балаш мебарам. Ҳамонҷа бо як бачаи дига чи аст? Ғариб аст. Ҳамин мебарам 50 сомон мебарам, хайр мекунам барои ҳамон. Ҳа, ки номаш чӣ вай бача? Шумо Шохрухҷон. Шохрухҷон чӣ кор вай чӣ хел бемор? Бемор чай дар коляска шидагӣ. Ҳа, якҷоя. Роҳ гашта наметавонад, а? Роҳ гашта наметавонад. Фаҳмо. Мебарам барои ҳамон дохтирои шумо хайр мекунам. Беҳтарин. Шумо кори хайр мекунед. Набошад ҳамина бурда мерасонед, аз натиҷаш бо суҳбат мекунем. Раҳмат Кокронҷон. Ин ёрдамти ҳам шумо биё меред. Хуб, раҳмат. Ҳазор раҳмат. Малаш, раҳмат. Хуб. дар маҷмӯъ 506 сомоною 50 дирам дар даст доштем. Ба 310 сомон мо ба очаи Қурбонҷон тафтон харидем. 50 сомон ба он ронандае ки ин тафтонро ба ноҳияи ғончӣ, яъне деваштиши имрӯза ба деҳаи хушекат мебарад, додем ки ин комрон низ гуфт он маблағро ба яке аз кӯдаке ки маъюб аст дар ҳамин деҳа ва номаш Шохрушҷон аст, ба ӯ чизе мебарад.
خب و 6 сомониро ба як нафари муҳтоҷ ки дар назди чароғи раҳнамо меистод додем ва 40 сомони дигар ки дар назди мағозаи оазиз як зане бо кӯдак меистод ба ӯ додем. ҳоло мо ба як нафар шахсе ки қариб мардуми шаҳри хуҷанд ба фикрам ӯро мешиносанд, дар аксар панҷшанбе ва универмаг мегӯянд, дар ҳамон ҷо хазида роҳ мегардад. мо ба ҳамин нафар занг мезанем ва як чиро бояд хотиррасон кунем. тамошобиноҳои арҷманд, чанд маротиба дар давоми барнома, дар тӯли барнома мо ҳангоми рондани автомобил тавассути телефон суҳбат кардем дар овози баланд гузошта. лекин як чиро хотиррасон бояд кард, аз рӯи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, аз рӯи қоидаҳои ҳаракати бехатарии роҳ, шумо бояд ҳангоми рондани автомобил занг назанед. хеле ки мо дар як ҷо истодаем, бояд ҳам хеле истед ва пас аз он занг занед. як маротиба занг мезанем, мебардоранд ё на? дар маҷмӯъ ҳамон маблағе ки дар даст доштем мо ба шахсони муҳтоҷ додем. шахсоне ки дар киса маблағ дорем, шахсоне ки дар даст маблағ дорем, бояд як чиро фаромӯш накунем. тани солимии мо ва кор кардани мо ин неъмат аст ва мо кор мекунем, қобилияти корӣ дорем, зиндагӣ кардан метавонем. аз он фаромӯш накунем ки дар ҳамсоягии мо нафаре ҳаст ки ӯ ба маблағ муҳтоҷ аст, ӯ бемор аст, ӯ якҷоя аст, фалач аст, дар хона мешинад. яъне шумо ҳеҷ гоҳ ин гуна шахсонро фаромӯш накунед. шумораи одамони гурусна дар ҷаҳон дар соли 2017 821 миллион нафар ба ҳар нуҳум нафари сайёра рост меояд. аз ин дар осиё 515 миллион нафар, дар африка 256,5 миллион нафар, дар амрикои лотинӣ ва баҳрҳои кариб 39 миллион нафар. яъне дар ин таҷрибаи зиндагӣ то ҳол ман нашунидаам ки касе аз гуруснагӣ вафот карда бошад. лекин дар Тоҷикистон ҳастанд нафароне ки муҳтоҷанд. шояд шавҳари бемор доранд, шояд худ қобилияти корӣ надоранд, фарзандони бемор доранд ки ҳамеша бояд дар сари фарзандон бошанд ва имкони кор кардан надоранд. ва ин гуна шахсон бояд ёрдам бинанд, ин гуна шахсонро бояд мо дастгирӣ кунем. тамошобинони азизу арҷманд, дар ҳамин ҷо барномаи нагӯ ки наметавонам ба анҷом мерасад бароятон тансиҳативу хонободӣ таманно мекунем. то барномаҳои дигар шоду пирӯз бошед.